бо камтар аз 2 ҳафтаи дигар мондани интихобот қисме аз сокинони деҳот мисли Райҳона ҳанӯз тасмим нагирифтанд ки ба овоздиҳӣ раванд. Райҳона мегӯяд ки сокинони деҳа аз надоштани оби ошомиданӣ бунгоҳи тиббӣ ва табиб ранҷ мекашанд, мушкиле ки вакилони қаблӣ ваъдаи ҳалли онро дода буданд. Дигар дили мо ҳамин интихобот ҳам мондагие ки вақте ки ин қадар мерафтем даст мемондем ки аму вай шавад, ҳичи ягон ҷои моро камдимона буд накард, дигар дилмона ҳама чӣ мондагие, дигар рафтан нарафтани мо ҳичие. мушкили ҳалношудаи деҳа монеи рафтани Райҳона ба интихобот бошад, бархи дигар сокинон дурии роҳро баҳонаи дигар медонанд. дар ин деҳаи Машъали ноҳияи Вахш зиёда аз 80 хоҷагӣ зиндагӣ мекунад. рӯзи 1 март сокинон бояд ба деҳаи ҳамсоя ки 3 километр дур аст барои овоздиҳӣ раванд. мардинҳо ки рафтан хай занакон нараванд. намешавад ки ҳатан ҳамо мо бирем шароит нест, шароит ки боша майли охи мошин ахмо ки нест пиёда мерем. назар ба деҳот дар маркази ноҳияҳо шиору овоизаҳо аз маъракаи муҳими сиёсӣ дарак медиҳад. чима намерем интихоб бар ҳар кас ҳар кас барои худаш як авоз ҳал мекунад. масалан агар 99 боша як дага саб мешавад. рӯзи интихобот насиб бошад номзадии арзандада чӣ метем овоз метем рӯзи 1 насиб бошад. 241 довталаб барои соҳиб шудан ба 63 курсии маҷлиси намояндагон вориди сабқат шуданд.